дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти мамлакат калонтарин маркази фароғатию тиҷоратии Тоҷикистонро ифтитоҳ намуданд. ифтитоҳи мактаби бунёдкардаи ду соҳибкор дар Душанбе. ҷазо барои истифода аз зӯр дар тарбияи кӯдак, меъёри нав дар қонунгузории Тоҷикистон. барканории 17 корманд ба далели риоя накардани қоидаҳои беҳдоштӣ дар кӯшониё. ду сокини Душанбе баъди шикояти ҳамсаронашон боздошту ҳабс шуданд. қоидаи нав: Русия аз муҳоҷирон пешниҳоди ду шаҳодатномаи тиббиро талаб мекунад. Байден ваколатҳояшро ба Камала Харрис супурд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маркази сиёмамол, ки аз ҷониби Авеста гурӯҳ бунёд гардидааст, ифтитоҳ намуданд. ба президенти мамлакат гузориш доданд, ки дар маркази навбунёди сеошона дар масоҳати 24 000 метри мураббаъ сохта шуда, дар он 700 ҷойи нави корӣ таъсис ёфтааст. аз ҷумла таъкид шудааст, дар он 86 нуқтаи савдою тиҷорат, хидматрасонӣ, толору мағоза ва марказҳои дилхушию фароғатӣ мавҷуд аст, ки мутобиқи меъёрҳои байналмилалӣ кор хоҳанд кард. роҳбари давлат барои фароҳам овардани имконияти васеъи интихобу харидории молу маҳсулоти гуногун, ки истеҳсоли худдӣ ва воридотӣ мебошанд, ба муассисон сипос гуфта, хостори боз ҳам беҳтар кардани хизматрасониҳо шуданд. таъкид шудааст, ки дар ин бино хидматрасониҳои гуногун аз мағозаҳои либосҳои брендӣ то макони ғизохӯрию фароғат, толори синамо ва марказҳои омӯзишӣ фаъолият мекунанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Душанбе мактаби хусусиеро боз карданд, ки дарсҳо дар он бо забони англисӣ гузаронида мешаванд. муассисаи таълимии хусусии Ҳоризонро соҳибкорон Зоир Боқиев ва Наврӯз Юнусов бунёд карданд, хабар додааст дафтари матбуотии президенти мамлакат. ба иттилои манбаъ, корҳои сохтмонӣ дар ду марҳила сурат мегирад ва феълан навбати аввали он мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. бино аз 4 ошона ва таҳхона иборат буда, дар масоҳати 900 метри мураббаъ доман гузурдааст ва барои зинаи ахтарон, яъне таҳсили 384 нафар хонандаи синфҳои аз 1 то 4 пешбинӣ шудааст, омадааст дар иттилоия. таъкид гардид, ки таълим дар муассиса пурра бо забони англисӣ ва аз тариқи низоми STEM Education бо ҷалби муаллимони ҷавон аз дохилу хориҷ роҳандозӣ шудааст. роҳбари давлат ҳикмати ҷавонмардонаи соҳибкоронро дар рушди соҳаи маориф ва ободонии диёр намунаи ибрат хонданд. соҳибкорон ӯҳдадор шуданд, ки дар давоми 2 соли оянда марҳилаи дуюми сохтмони бинои асосии таълимгоҳ барои 1280 нафар хонандаро ба анҷом мерасонанд. дар пайи анҷоми марҳилаи дуюм хонандагони аз синфи 1 то 11 ба таълим фаро гирифта мешаванд. Мирзо Амон Рофизода, ноиби додситони кулли Тоҷикистон, тағйироти ҷадид дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳуриро, ки марбути кӯдакон аст, шарҳ дод. аз ҷумла барои истифодаи зӯроварӣ ё таҳдид дар тарбияи кӯдакон аз 5 то 7 нишондиҳанда барои ҳисобҳо муодили 300-420 сомонии ҷарима пешбинӣ шудааст. Рофизода дар ҷаласаи ахири парлумон гуфт, мақсади лоиҳаи қонун манъ кардани истифодаи зӯроварӣ ё таҳдиди истифодаи зӯроварӣ нисбати кӯдакон, пурзӯр намудани ҷавобгарии маъмурӣ барои иҷро накардани ӯҳдадориҳо дар зимни парастдорӣ, таълим ва тарбияи нобулиғон мебошад. нашрии парлумонии Садои мардум аз қабли Рофизода хабар дод, ки дар моддаи 92 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ибораҳои истифодаи зӯроварӣ ё таҳдиди истифодаи зӯроварӣ нисбат ба кӯдакон илова гардид. ноиби додситони кулли Тоҷикистон тавзеҳ дод, ки дар амалия кирдори зидди ҳуқуқӣ дар тарбияи нобулиғ мавҷуд мебошанд, ки аз рӯи хавфи ҷамъияташон ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ буда ҳанӯз ҷиноят нестанд, вале ба ҳуқуқу манфиатҳои нобулиғон зарари муайян ворид сохта метавонанд. Карим Саидов, сардори маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии ноҳияи кӯшониёни вилояти Хатлон эълон кард, ки марказ 17 нафар кормандро барои риоя накардани қоидаҳои санитарию эпидемиологӣ аз кор озод кард. иттилоъ додааст Сомонаи Фараш. манбаъ хабар додааст, ки кормандони рондашуда аз дӯкону мағозаҳо ва ташкилоту идораҳо мебошанд. 195 нафаре, ки қоидаҳои санитарию эпидемиологиро риоя намекарданд, ба маблағи зиёда аз 34 000 сомонӣ
ҷарима шуданд. сардори маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии ноҳияи кӯшоёни вилояти хатлон илова кардааст ки кори 15 иншоотро барои риоя накардани ҳолати санитарӣ то бартараф кардани камбудиҳояшон боздошта, инчунин 17 нафарро аз кор озод карданд. раёсати корҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе 2 мардро пас аз шикояти ҳамсаронашон боздошт кардааст. мардон дар латукӯби занҳояшон муттаҳам мешаванд, хабар медиҳад дафтари матбуотии ин ниҳод. ба иттилои манбаъ, дар натиҷаи баррасии муроҷиати як зан дар ҳудуди ноҳияи шоҳмансур муайян гардид, ки шаҳрванд МХ 41-сола нисбати собиқ ҳамсари худ амалу рафтори хушунатоварро истифода мебурдааст. охирин маротиба ном бурда санаи 15 ноябри соли ҷорӣ нисбати собиқ ҳамсари худ амалу рафтори хушунатоварро истифода карда боиси озори ҷисмониву равонии ҷабр дида гардидааст. гуфта мешавад нисбати ӯ парвандаи маъмурӣ оғоз гардида, ин мард бо қарори суд ба муҳлати 5 рӯз ҳабс карда шуд. ҳамзамон пулис сокини дигари 36-солаи пойтахтро бо ҳамин кирдор боздошт кардааст, ки ӯ низ 5 шабонарӯз ҳабс шудааст. боздошт шуда санаи 16 ноябри соли ҷорӣ дар ҳолати мастӣ бо ҳамсари худ муноқиша намуда нисбати ӯ зӯровариро истифода кардааст. қарор дар бораи ба вазорати корҳои дохилӣ пешниҳод намудани шаҳодатномаҳои мавҷуд набудани сирояти вируси норасои масмунияти одам аз ҷониби муҳоҷирони меҳнатӣ метавонад бар асоси лоиҳаи таҳия кардаи ин ниҳод аз 29 декабри соли 2021 ба амал дарояд. илова бар ин, аз муҳоҷирон ва шаҳрвандони хориҷӣ ки ба муддати беш аз 90 рӯз ба Русия омаданд, метавонанд ҳуҷҷатҳои тиббӣ тасдиқкунандаи нашъаманд набудани онҳоро талаб кунанд. дар лоиҳа зикр шудааст, ки шаҳодатномаҳоро шаҳрванди хориҷӣ метавонад ба шӯъбаи муҳоҷират пешниҳод кунад. муҳоҷирон метавонанд ҳамчунин шаҳодатномаҳои мавҷуд набудани вируси норасои масмунияти одам ва нашъамандиро ба корхона ё ба ташкилоти ваколатдор супоранд. инчунин шаҳодатномаҳоро метавон дар шакли ҳуҷҷати электронӣ бо истифода аз госуслуг ба мақомоти ҳудудии вазорати корҳои дохилии Русия фиристода шаванд. дар давоми як рӯз муҳоҷир дар бораи қабули онҳо огоҳиномаи электронӣ мегирад. шаҳрвандони хориҷӣ бояд ҳуҷҷатҳои тиббии номбаршударо дар давоми 30 рӯз аз рӯзи ба охир расидани муҳлати шаҳодатномаҳои қаблан додашудаи тасдиқкунандаи гузаштан аз муоинаи тиббӣ ба вазорати корҳои дохилӣ пешниҳод намоянд. дар сурати ба синни 18 нарасидан ё аз ҷониби суд ғайриқобили амал эътироф шудани шаҳрванди хориҷӣ ҳуҷҷатҳоро волидайн ва ё сарпараст пешниҳод карда метавонанд. гуфта мешавад, ки шаҳодатномаҳои мавҷуд набудани вируси норасои масмунияти одам ва нашъамандӣ ба забони хориҷӣ бояд ба забони русӣ тарҷума ва тасдиқи нотариалӣ дошта бошад. президенти амрико ҷо байден ваколатҳояшро ба ноиби президент Камала Харрис супурид. дар ин бора дар Коҳи Сафед иттилоъ доданд. ҷо байден ба далели муоинаи тиббӣ чунин қарор кардааст. ба гуфтаи манбаъ, феълан байден дар бемористон таҳти наркоз қарор дорад ва дар он ҷо аз ташхиси колоноскопия мегузарад. чун президент ҷорҷ буш солҳои 2002 ва 2007 буд, тибқи тартиби муқарраркардаи қонуни асосии амрико, байден қудратро ба муддати кӯтоҳ ба ноиби президент дар ҳоле вогузор хоҳад кард, ки ӯ зери наркоз аст, гуфт сухангӯи Коҳи Сафед. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.